салом алейкум бародарои азиз, марҳамат. автобусҳои нав замонавӣ ки бо роҳбарии ҳоҷи наимҷон ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе пайшанбе аз самти душанбе бохтар ҳисор регар бародарҷоно метавонед дар номерои рекламада зарани зан зада ҷои хутона зайнид кинен. автобусҳоро бинен, ҳаловат барине. ҳар ҳафта ҳам хеле автобусҳо мебироянд, метавонед зарани зан зада ҷои хутона зайнид кинен бародаро. масъалаи бор фарқ надорад, то чанд қадар яке хел бардошта метавонӣ. ина бародарҷоно хай салони автобуса нишонтон метавонем иншаллоҳ. ҳозираш да берунша бинен. ҳатман занг бизанен, ҷотона зайнид кинен. худованд ҳаматан нигоҳбон бошад. ина бародарҷоно нагин ки нагуфтӣ. инаи роҳбалад ҳасанҷоне ки рӯш наметавонад сиёира.